дуруд тамошобинони азиз, мухлисон ва дӯстдорони барномаҳои ҷолиби телевизиони Варзиш. Ин навбат дар доираи барномаи Сири ногуфта мо тасмим гирифтем ки футболбоз аз кишвари Гана, собиқ бозингари Равшани Кулоб ва феълан бозингари дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор Самюэл Офориро даъват намоем. Самюэл, хуш омадӣ ба студияи телевизиони Варзиш. Ташаккури зиёд. Чанде пеш падар гаштед. Муборак бошад. Ҳаёт дигар шуд ё на? Бале. Чӣ тавр? Чӣ эҳсос доред акнун? Эҳсосоти гуногун дорам. Падар шудани масъулият аст. Ин рӯйдод ба ман таъсири калон расонд. Сипосгузор аз Худовандам барои чунин тӯҳфа. Ба дунё сиҳат ва саломат омадани тифл маро хушбахт мекунад. Чӣ ном гузоштед ба фарзандатон? номашро Кастел гузоштем. Ин ташаббуси ман набуд. Модараш хост ки Кастел ном гузорем. вақте маънои номро таҳлил кардам, муайян гардид ки маънояш фарзанди Худо аст. ҳамсари ту тоҷик аст. аммо Кастиел номи тамоман тоҷикона нест. Бале. бениҳоят ҷолиб. хуш, тақрибан 4 сол аст ки дар Тоҷикистон ҳастӣ. чиро бештар дар Тоҷикистон ва дар Душанбе дӯст доштӣ? бале, ҳамин сол расо 4 соли будубоши ман дар Тоҷикистон мешавад. Тоҷикистон метавон гуфт дар вуҷуди ман аст. аз аввали омаданам ин давлатро дӯст доштам. Тоҷикистон бениҳоят зебо аст. бозигарони африқоӣ дар Тоҷикистон забони тоҷикиро хуб меомӯзанд. ҳадди ақал 3-4 ибора аз худ мекунанд. ту бошӣ умуман наомӯхтаӣ. на, ман мефаҳмам. мехоҳам тоҷикиро аз худ кунам. ман аз зумраи одамонеам ки муошират мекунам. фақат таваҷҷӯҳ ба тамринҳо дорам. баъдан рост хона меравам. шояд аз он сабабе ки туро бозингарони тоҷике иҳота мекунанд ки англисиро медонанд. вагарна барои фаҳмидани онҳо дар майдон маҷбур мешудӣ тоҷикиро омӯзӣ. медонед, аксарият вақт ман мефаҳмам чӣ мегӯянд дигарон. ибораи дӯстдоштаи ту бо забони тоҷикӣ? бисёр хуб. пас аз итмоми мавсим ту ба Молдова рафтӣ. аз Равшан бошгоҳи Зимбру шартномаи мустақим пешниҳод кард. аммо ҳоло боз дар Тоҷикистон қарор дорӣ. чӣ шуд? ростӣ бо Зимбру шартнома бастем. онҳо шартнома ба Молдова нарафта равон карданд? бале. даъват ба санҷиш набуд? не, шартномаи мустақим буд. ҳама ҳуҷҷатҳои маро омода карданд. ба ман раводид гирифтанд, чиптаҳои ҳавопаймо равон карданд. ба Молдова рафта машқҳоро сар кардам. рӯзе 3 дафъа машқ мекардем. аврупо сатҳи тамоман дигар аст. бозии авваламон зидди Марибор аз Словения буд. ман дар дифоъ зидди Иличич бозӣ кардам. ӯ пештар дар Аталанта бозӣ мекард. медонам ӯро, Йосип Иличич. бале, мо бозии авваламонро 4-0 ғалаба кардем. бозии дуюмамон зидди Бош аз лигаи бартари Косово буд. мусовӣ 1-1 бозӣ кардем. дар ҳайати асосӣ будӣ ҳамон бозӣ? дар он дидор 2 ҳайати пурра буд. як қисм бозӣ кардем, ман бо ҳайати дуюм баромадам. барои санҷидани ҳама бозингарон. дар бозии дуюм дар қисми дуюм гурӯҳи бозингарони мо ба майдон баромаданд. тамоми қазия он ҷо рух дод. ҳамлавари мо шонси голзанӣ пайдо кард. охири бозӣ буд дақиқаи 95-ум. аз паҳлӯи дарвозабон зад, ту ба дарвоза надаромад ва ҳама дод задан сӯяш. сармураббӣ гуфт, ман вокуниш намекунам. ин бозингар бояд тарки даста кунад. бачаҳо ҳайрон шуданд, чаро мураббӣ ин тавр гуфт.
خیال کردم این شوخی بود. روز دیگر ما استراحت داشتیم. از پای کارهای خود بودیم. با من مربی رسانید که با تو در ادامه کار کردنی نیستم. نمایندگان دسته گفتند ما مربی رو مجبور کردن نمیتوانیم. این قرار اوست. دسته به تو جبرانپولی پرداخت کرد یا نه؟ بله. مبلغ تمام شرطنامه یا کمتر؟ No, under FIFA rules, when a club terminates, actually the club presidents, در اساس قاعده های فیفا یک مبلغ معین پرداخت کردید. با پرزیدنت دسته هم واخوردیم. اون نیز نمیفهمید قرار مربی رو. مربی ترک تبار بود. یک چند بازیگران جوان رو خودش به دست آورده بود. در موقع من یک چند بازیگران جوان رو خودش به دست آورده بود. فوتبال معاصر میدانید یک نوع بیزنس است. اگر آدمانی آورده او بازی نمیکردند، خود مربی زیر انتقاد قرار میگرفت. چطور واریانت با گزارش با زیمبرو پیدا شد؟ این دسته بازی‌های من را در لیگ چمپیون ها پیگیری کرده است. بعد انجام لیگ چمپیون ها با من اوفر یک پیشنهاد روان کردند. از خارج دیگر پیشنهادها نبودند؟ بله، پیشنهادها زیاد بودند. از لیگ دوم قطر یک پیشنهاد از ویتنام و یک دیگر از ایالات متحده آمریکا MLS نه، یک دیویزیون پایین‌تر. لیگ دوم آمریکا؟ بله، لیگ دوم. حتی بعد ترک زیمبرو از لیگ دوم رومانیا یک دسته پیشنهاد داشت، اما حجت‌های بودوباش من در تاجیکستان یکم مارس به اتمام می‌رسند. در مهلت کوتاه مشکل بود حجت‌ها را برای گرفتن روابط شنگن پیشنهاد کردن. برای همین تصمیم گرفتم با حاصلات گذارم و در تاجیکستان موندم. Within the short period, it will be very difficult to apply for Schengen visa, whilst my stay in Tajikistan is not. That's why I decided to sign with Hoslot to extend my stay in Tajikistan. Great. But why did you چرا در حال به حاصلات گذاشتی؟ یگان دسته دیگری تاجیکستان نه. Not to any other Tajik clubs. Yeah, as I said, when Zimbro deal fell off. بعد از آنکه که ترک زیمبرو کردم، یگانه دسته که شرطنامه با اگنت من روان کرد حاصلات بود. با یگان دسته دیگر مذاکرات نداشتم. آنها طلبات ما رو اجرا کردند و مهمتر از همه چرا به تاجیکستان آمدم، این نزدیک بودن به عائله خود است. این اولین فرزند من است. باید در پهلوی آنها باشم. فکر میکنم ما رو میفهمی. I have to also be close to my family because this is my first child and I have to see my first child, like I have to be there for him. I hope you understand. Like بله میفهمم. چون نمیدونم حاصلات سال گذشته اولین بار با تو پیشنهاد گزارش کرده بود و تو هم زید نبودی برای رفتن، اما چیزی رخ داد که در روشن موندی. تو اونجا حالا هم شرطنامه داشتی با روشن، درست؟ No, you know, after You were under contract with Ravshan. Yes, I was. بله، اون شرطنامه داشتم. وقتی در تعطیل به گانا رفتم با روشن گفتم که دیگر نمیخواهم بمونم. Then Ravshan sent me termination contract which I signed. روشن با من حجت قطع شرطنامه رو کرد. من امضا گذاشتم. اما وقتی که برگشتم روشن زید گزارش من با روشن برآمد. یگان دسته نمیخواد که بازیگرش به هیئت رقیب گذارد. دسته‌ای که با آنها مبارزه در جدول دارد. Yes, I know. I know, but I terminated my contract. نه، ما شرطنامه رو قطع کردیم. اومدم با حاصلات دسته روشن میگوید نه، هیچ کجا نمیروی. فکر نمی‌کردی که بهتر از در دسته ایستادن که در لیگ چمپیون ها بازی میکند نسبت دسته‌ای که معاش بالاتر پیشنهاد میکند اما تنها در چمپیونات تاجیکستان بازی دارد؟ میدانید برای حل قضیه میان من، روشن و حاصلات با فدراسیون رفتم. من آدمان فدراسیون رو احترام میکنم. آنها با من گفتند که روشن در لیگ چمپیون ها بازی دارد. بهتر است که در این دسته بمونیم.
So they spoke, you were like, no, Samuel, we want you to stay because Ravshan will compete in the AFC Champions League. Then I decided, okay. فدراسیه توصیه خوب داده است. Yes. So ман I розӣ шудам decided, дар okay, равшан no то problem. анҷомёбии I'll шартнома stay мондан. to finish my contract. موسم گذشته را چی طور بها می‌دهی؟ Yeah, I'll rate it. ман not розӣ that шудам bad. дар It was равшан то challenging, анҷомёбии but шартнома it was мондан. good for me. ман I қаблан had ҳам some қайд bad кардам games. ки осон I also набуд, had good аммо дар games. маҷмӯъ бад набуд. So ман бозиҳои хуб in all, доштам, I would бозиҳои say заиф. last season, my کدام بازی برایت خاطرمان است؟ I had- дар I ҳоятам had- бозии I had a бадтарин bad game рақобат my муқобили whole life трактор in 7-0 Tajikistan, бохтем. but the bad game I had was against Tractor, the 7-0. بازی که در قطر برگزار Yes, گردید. away in Qatar because of the way we бале traveled. сафари мо It was худаш very мушкил буд. difficult then. But you were absolutely bad in that game. تو در همان بازی به‌نهایت ضعیف بودی. Yeah, рост well, роҳи тай кардаи моро what would I бинед say? мушкилиҳо It зиёд depend on буданд. how we travel, the transit, we have to sleep on, you know, Yeah, it's a I lot of, understand. yeah, so So, it's not, yeah. چقدر بازی کردن در لیگ چمپیون‌ها مشکل است؟ Is it difficult generally or not? For me, I don't see anything. бароям ягон чизи I мушкил see it as a намебинам. normal game, ба like ман for ҳама me, бозӣ every game баробар I see аст. it like фишор like ягон I'm мусобиқа ба playing a ман league game or намеорад. something. Yeah, no pressure, nothing for me. Yeah. مربیان بعدی بازی با تراکتور به تو چیزی گفتند؟ Or did you have any No, nobody said anything bad to me. conversations or No, disputes? Nothing? No, I didn't have anything bad. Yeah, I на didn't чизе have набуд. anything. ҳеҷ Nobody кас ба said ман anything ҳарфе to me. нагуфт. Because ҳама everybody медонанд knows ба what чӣ Samuel ман can do. қодирам. It was درباره خاطراتی نه چندان فورم حرف زدیم. اکنون درباره خاطراتی نک میگوییم. کدام بازی از موسم گذشته فراموش نشونده است برایت؟ дар лигаи чемпионҳо در مجموع همه مسابقه ها. бисёр бозиҳои писанд буд, аммо аз ҳама хотирмон бозии охирини мо дар лигаи чемпионҳо муқобили Албақра аст. ин навбат сафари осон доштем, кифоя истироҳат кардем, ҳамарӯза машқҳои хуб доштем, сайругаштам кардем. чун хуб истироҳат доштем, рӯҳан ҳам шод будем. дар бозии зидди Албақра ҳам бачаҳо 100% тавоноии худро нишон доданд, чунки мехостем ғолиб оем ва дар ниҳоят зафар ёфтем. All the boys were able to give 100% on the pitch because we wanted to win. The determination was high, and truly too, we won. Good. And as I know, director and Mr. Ghairat promised good bonuses for the victory. Have you received? شنیدم که برای پیروزی در آن دیدار رهبرت روشن مکافات پولی کلان وعده کرده بود. بیاد از این سوال گذریم. No problem. So, مقابل کدام دسته و کدام فوتبال باز از همه مشکل بود برایت بازی کردن؟ The player who is hardest. A player and the team at the same time. You know, Doing it's istiqlal. Always istiqlal, You know, sure. it's always istiqlal. وخش چی؟ The Varzish game. دو این بازی های مشکل داشته. For me, I know. аз рӯзе ки ба тоҷикистон омадам, бозиҳои равшан муқобили вахш характери принсипиалӣ дорад. мо тамоми дастаҳоро дар чемпионат метавонистем шикаст диҳем, аммо навбати вахш ки мерасад, намедонам чӣ рух медод. If it's what, it's only God who knows. دروازه‌بان خطا میکند، دفاعگر خطا میکند. We don't know what happened. Like намедонам this. чаро Varzish чунин team is мешуд. different. I вахш don't know, дастаи but хуб аст. They are a good team. So, what about the ضد کدام هم موارد باید مشکل است بازی کردن. That's what I'm saying. Istiqlal. аз истиқлол маҳбатшоев, алишер, манучер, панҷшанбе онҳо доим дар ҳаракатанд. доим бояд ҳушдор бошӣ. аммо бозӣ кардан зидди онҳо хуб аст. вақте онҳоро мебинам, доим мегӯянд: ҳей, ба истиқлол гузар, биё назди мо. мегӯям, агар истиқлол маро даъват накунад, чӣ тавр биёям? худамро пешниҳод кунам? метавонисти худат ро баробарати даста пешниҳод кунӣ. маро гиред гуфта. намедонам ин чиз имконпазир аст ё не. чаро не? намедонам. ин бархилофи принсипҳои то аст. бале, аммо зидди истиқлол бозиҳои мушкиланд. чунин рақобатҳоро дӯст медорам. дар соли 2023 пайҳам натиҷаи мусбит доштед. дар бозиҳо зидди истиқлол дар суперҷом ғалаба кардед, дар чемпионат, дар финали ҷоми Тоҷикистон мусовӣ шуд ва дар силсила зарбаҳои 11 метра And we beat them in the championship or so, something like that. Yes, but in the final game of the Tajikistan Cup,
it was a draw, but only in the penalty shootouts. Yes, yes. We missed in club. Okay, how do you think? истиқлол тавонист ғолиб ояд. Дар комёбиҳои равшан дар соли 2023 саҳми ки бештар буд? Мураббии Тоҳир Муминов ё бозингарон? I mean, Tohir Muminov. бояд эҳтиром ба ҳама гузошт. Раҳбарият, бозингарон, мураббиён ҳама саҳми калон доштанд. мо мақсади муваффақ шудан доштем. Бо талоши зиёд бо ҳамон ҳаят мо муваффақ шудем. Hard work and determination, we were able to come out success. So I'll give credit to everybody in the team that year. Everybody did a good job. It was a good ҳаёти ҳамон мавсим хуб буд. Yes, it was a бале good бениҳоят squad, хуб. very good squad. Айдан Having Окрам Aidan буд, Okram, Ҷозеф Акомади, Joseph бозингарони Akomadi, маҳаллӣ we had хуб many буданд. players. Жека Гриценко мавсими was хуб there. гузарон. Also Ман бо doing холмурод service in the дифоъро goal, нигоҳ медоштем. like, you know, I and Cole was also breaking things at the back. We have, you know, it was дӯсти like- беҳтаринат дар равшан кӣ буд? дӯсти беҳтарини ман? No, all of ҳамаашон them are my дӯсти best беҳтарини friends. ман Trust me. ҳастанд. It means агар ҳама беҳтарин they are best бошанд friends. ягон You тоаш believe беҳтарин all they нест. are best? No, it's not like for me. Не, like family, мо when you монанди go to оила training, I будем. laugh with ба everybody, тамрин I мерафтем, laugh with шӯхию everybody. ҳазл буд Okay, байни мо. if you say my аммо best агар як friend, I'll нафарро say гӯем, the person who раҳматшо I played раҳматзода. more with was Ramacho. Good. So, if агар ба таърихи дастаҳоятон назар кунем, бошгоҳи аввалинат равшан қайд шудааст. mentioned пеш аз Тоҷикистон Равшан. омадан футболи касбӣ did you бозӣ play карда будӣ? professionally before coming to Tajikistan Yes, in I Africa? бале played дар in африқои South ҷанубӣ Africa. бозӣ Is there кардам. in дар transfer трансфер market? маркази Yes, ман but сабт there is шудааст. no period. There is бале no- аммо you know, бозиҳо you cannot қайд play. нашудаанд. ман намедонам чаро, аммо сабт нашуданд. ман дар лигаи олӣ балки I don't лигаи know why дуюми it кишвар wasn't бозӣ recorded, мекардам. But it was in the first. It was in the first. Was it the Premier It was League not of- in the Premier, but was it the second league. second league? Yeah, second league. In Мусобиқаи second сатҳи level, дуюм third ё or сеюм? third level? дуюм. Second level. Yeah, second level. And why чаро did you барои choose идомаи Tajikistan корномаи as a худ place to Тоҷикистонро continue your интихоб career кардӣ? after Africa? You know, мо as I said, футболбозон we аз footballers, куҷое занг меояд wherever, бояд like, ҳамон ҷо равем. Our job is wherever the call comes from. пешниҳодҳое you have to зиёд go. мешавад, аммо фикр That- мекунӣ that's the куҷо thing. беҳтар аст. You can get many offers, but you have to make sure maybe where you think it's okay, then you go. But I баъди think, чемпионати after африқо South бо Africa, Чарли then, ҳам суҳбат шудам. I spoke ӯ to, гуфт ки мехоҳад маро дар Тоҷикистон бинад. барои ҳамин Mr. омадам. Charles, Mhm. and Mr. Charles was like, boy, I want to bring you here, so you have to come. Then, yeah, that's where I came here. Okay. Is it рост true аст that ки your маоши initial аввали ту salary дар in равшан Ravshan $100 was буд. $100? No, I don't инро want to comment намехоҳам about that. шарҳ I don't диҳам. want to дар say бораи anything пул about шарҳнома. Okay. Okay. contracts. хуб биё skip ихтисор this мекунем ин question again. саволро. So you агар just ask yourself, $100 if it's мебуд, читар ман дар $100, Тоҷикистон how зиндагӣ can I карда stay in метавонистам. Tajikistan? ман дар I mean, назар in the very, дорам very дар beginning, саршави when you корномад came вақте to ки the нав ба санҷиш tryout, омадӣ, аммо баъдан вақте ки худро хуб нишон додӣ, албатта маошат when you зиёд шуд. started showing better performance, better results, they increased your salary. Trust me, дар I шартнома didn't know намедонам чӣ қадар қайд how шудааст, much my аммо salary маблағи was дархост because намудаамро мегирифтам. агар as soon as I $100 signed the мебуд, contract, читар ман дар ин I мамлакат didn't зиндагӣ know. мекардам. I demanded for my contract, which was not given to me, but Okay. but to me it wasn't $100. So I don't know. Maybe someone can go and see $100 somewhere, but if I'm taking 100, how can I survive in this country whilst I'm paying rent and yeah? Okay. Good. мегӯӣ ки дар корномаам танҳо таваҷҷӯҳ ба рушд дорам. барои пешравиам бозӣ мекунам. рафтан ба ҳосилот барои пули хуб аст ё лоиҳаи хуб мешуморӣ ин дастаро? Step up. So Hosilot for you is a good option because of the salary or because it is a good project? As I чӣ told тавре ки you, I қаблан also гуфтам, spoke to my намояндаи agency, ҳосилот бо агенти ман суҳбат they карда told my буд. agency, онҳо I нақшаҳои told худро them ба that мо we have, фаҳмониданд ва шартҳои моро низ қабул шумориданд. You know, okay. So they spoke to my agents. My agents, they came to in terms. They were able to meet my agent's demands. Then I signed. Okay. Let's finish. بیا در with فرجام questions در موضوعهای about بیرون از career, فوتبال about تاجیک حرف زنیم. Tajikistan. Let's generally talk about your attitude, about your mind, and about your preferences. So, فوتبال بازی your دوست favorite داشتم. player in the world. лионел месси. Messi. Wow. мухлис ашадии мессиам. яъне мухлиси барселонаӣ? Yes, I'm a Bale. Barcelona fan. беҳтарин футболбози тоҷик? аз чемпионати тоҷикистон мушкил аст. бисёри бозингарон ба ман писанданд. не фарқ надорад. дорандаи паспорти тоҷик аз тамоми дунё. This is difficult. I like many players in Tajikistan. I like many. мисол барои ман мушкил нест. ҷавоби ман Рустам Ятимов. Rustam Yatimov. Former goalkeeper of Istiqlal.
from шубҳа нест, Rustam. рустам беҳтарин аст, аммо чанд No нафари doubt. дигарро ҳамон беҳтарин Yes. мешуморам. But I have many favorite players I love in Tajikistan. метавонӣ баъзе аз онҳоро номбар кунӣ? Yes, I can name some of them. бале, алишер ҷалилов, эҳсон маҳбатчоев, муҳаммадҷон раимов, Muhammadjon Rahimov. But ҳама бозингарони истиқлол absolutely ку? the list from the Istiqlal. хол. Your partner in my the partner, defending Cole, line. defending line, Cole. I like собиқ ҳамдастаат холмурод Назаров, Раҳматшоҳ. I like this guy. инчунин муҳофизатгари бахш писанд аст. ӯ дар Гуҷистон бозӣ карду баргаштааст. He played in the midfield for Vash. He went to play in Georgia and he came back. алишер Шукуров, Alisher Shukurov, I like him. Yes, I have many favorite players I like. Good. бо сармураббии ҳосилот суҳбат доштӣ? Чӣ ҳадафҳо дорад аста? What plans your team has and what minimum result you must achieve for this year? You and your team, I mean. Okay. So as I бале, came, I ӯ haven't низ ба ман started писанд training, аст. I haven't gone аз to омаданам hospital. ҳоло ба машқ I- нарафтаам, чунки дар I've been in таваллудхона hospital назди with оилаам my будам. coach. ба мураббӣ I spoke to my вазъиятро coach, фаҳмудам. I гуфтам told him вақте about my situation гуфтам каме and- вақт дар кор аст. ӯ He дастгирӣ also кард. understood that, yeah, as a family man, you have to also get time to finish with this hospital staff thing. So I spoke to them and they gave me some days off to. Okay. Good. Good. I wish ба ту you luck in муваффақият дар this мавсими season. нав таманно менамоям. Best бозии хуб, performances, натиҷаҳои highest баланд results. таманно менамоем, ки туро дар And оянда hope to дар see ягон you дастаи soon аврупоӣ ё in топ the, дастаҳои арабӣ бубинем. let's say, European or at least the top Arabian clubs. Yes, yeah. If you say you have to mention. як чизро қайд карданем. Middle East. аксарият дастаҳои Тоҷикистон аз бошгоҳҳои аврупоӣ дида маоши беҳтар I can tell медиҳанд. you maybe most Tajik teams are paying better than most European teams. I can tell you the truth about that. Because even if it's in Europe, they want to offer you. They will take you. You understand? It's like example like England. Someone is earning like 200,000, but before. аммо ин аз афзалиятҳои ту вобастагӣ дорад ва чиро мехоҳӣ? ё маблағи бештар ҳозир ё бозӣ кардан дар дастае ки зери таваҷҷӯҳи бештар аст. ҳоло ҷавонем, бовар дорам ки имкониятҳои зиёд хоҳӣ дошт барои дар хориҷа бозӣ кардан. Popular team. Okay, as I said, I believe in God and I believe in time. So You are still very young, 25 years I'm old. still very That's why young. I'm still I very think young. you will have a lot of opportunity to play abroad in the European teams. Inshallah. Thanks. Inshallah. So, тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо суҳбати муфассали мо бо Самюэл Офори, шахсе ки дар соли 2022 беҳтарин бозингари хориҷӣ дар Тоҷикистон эътироф шуда буд, феълан ба дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор пайваст ба анҷом мерасад. Мо бо шумо хайрхуш мекунем. То нашрҳои дигар сарбаланду хонобод бошед. Хайр.